Чун ҳамеша дар ҳамин соат барномаи хабарии Радиои Озодӣ тақдими шумост. Имрӯз 18 декабр аст ва ман Шаҳлои Гулхоҷа дар 15 дақиқаи дигар ҳамроҳатон. Сархати мавзӯъҳои рӯз. Роҳи нотамом. 52 муҳоҷире ки ба Русия мерафтанд, дар алангаи мусофирбар ҷон бохтанд. 5 тани дигарро ба бемористон бурданд. Дар шаҳри Душанбе имрӯз маросими ҷаноза ва дафни модари рӯҳонии шинохтаи тоҷик Ҳоҷи Мирзо баргузор шуд. Дар намози ҷаноза теъдоди хеле зиёди эътиқодгарон, рӯҳониёни шинохта ва мақомдорони давлатӣ ширкат доштанд. Иёлоти Муттаҳидаи Амрико мегӯяд, бидуни муҳлати муайян нерӯҳояшро дар Сурия нигоҳ хоҳад дошт ва бо роҳи дипломатӣ дар пайи барканор намудани режими Башор Асад мешавад. Ҳукумати марказӣ берун аз нуфузи Асад хоҳад тавонист, ки назораташ рӯи Сурияро собит кунад. Сафари беш аз 50 муҳоҷири узбек ба Русия бо фоҷиа анҷомид. Нақлиёти мусофирбари ҳомили муҳоҷирон дар нимаро оташ гирифт. Танҳо ба чанде аз мусофирон он муяссар шуд, ки ҷон ба саломат баранд. Сабаби оташсӯзӣ таҳқиқ мешавад. Хиромон Бақозода тафсилот медиҳад. Дар сӯхтори мусофирбари навъи Икарус дар ҳудуди Қазоқистон 52 муҳоҷир ҷон бохт. Бино ба тафтишоти муқаддамотӣ, онҳо шаҳрвандони Ӯзбекистон буда, ба самти Русия ҳаракат мекарданд. Вазорати умури дохили Ӯзбекистон ҳам бо тасдиқи ин хабар гуфтааст, ки шаҳрвандони ин кишвар бо ҳадафи сафар ба Русия дар дохили автобус қарор доштанд. Ҳодиса субҳи 18 январ бар асари оташ гирифтани мусофирбар дар қитъаи шоҳроҳи Самара Шимкент, ки аз ҳудуди вилояти Оқтепаи Қазоқистон мегузарад, рух додааст. Ин минтақа наздик ба Ӯзбекистон аст. Руслан Имонқулов, намояндаи расмии Кумитаи ҳолатҳои фавқулодаи Қазоқистон, гуфт, дар ин мусофирбар 55 муҳоҷир ва 2 ронанда ҳузур доштанд. Ҳангоми сӯхтор танҳо 5 нафари онҳо тавонистанд, ки аз дохили автобус зинда берун шаванд. Дар миёни зиндамондаҳо 3 шаҳрванди Қазоқистон ва 2 шаҳрванди Ӯзбекистон мебошанд. Сабаби сарзадани фоҷиа ва ҳам манбаи сӯхтор дар дохили автобус маълум нест. Инчунин мушаххас нест, ки чаро баъди сарзадани сӯхтор дар дохили автобус онро манд накарданд ва мусофирон берун нашуданд. Минтақае ки ҳодиса рух додааст, ба ноҳияи Иргиз мутааллиқ буда, дар 10 километрии деҳаи Калибой ва дар фосилаи 320 километрии маркази вилояти Оқтепа ҷойгир аст. Вазорати сармоягузорӣ ва рушди Қазоқистон гуфт, ки санҷиши пешакии нишондодҳои автобуси даргирифта мегӯяд, ки Икаруси сохти соли 1989 ба номи ронанда Ордухан Мехтиев сабт шудааст. Ин нақлиёт дар феҳристи автобусҳои доимо ҳаракаткунанда ба самти Русия ба қайд гирифта нашудааст ва зоҳиран аҳёнан дар ин хатсайр ҳаракат мекард. Мушаххас шудааст, ки бори охир автобус августи соли 2015 аз санҷиши техникӣ гузашта, феврали соли 2016 муҳлати амали ин санад ба анҷом расидааст. Аз ин пеш моҳи октябри соли гузашта дар пайи бархурди як мусофирбар ва қатор дар вилояти Владимири Русия 16 нафар, асосан зодагони Ӯзбекистон, ҳалок шуданд. Одатан дар мавсими тирамоҳу зимистон муҳоҷирони тоҷику қирғиз ва ӯзбак аз Русия ба хонаҳои худ бармегарданд. Бозгашт тариқи автобус дар муқоиса бо қатор ё ҳавопаймо нархи камтар дорад ва муҳоҷироне ки пули зиёд надоранд, аз ин роҳ ҳаракат мекунанд. Дар Тоҷикистон ҳам чандин ширкат ба фаъолият пардохтанд, ки муҳоҷиронро тариқи автобус ба Русия мебаранд. Рӯ меорем ба мавзӯъҳои дигар. Рӯзи 18 январ дар Душанбе ҷаласаи солонаи ҳисоботии ҳукумати Тоҷикистон ҷараён гирифт. Манобеи Радиои Озодӣ гуфтанд, ки дар ин ҷаласаи натиҷагирии соли 2017 президент Эмомалӣ Раҳмон аз вазъи иқтисодиву молиявии кишвар интиқод кардааст. Бархе мақомот барои дуруст иҷро накардани масъулиятҳои худ танбеҳ шунида, бархе барканор шуданд. Қарор аст, фармони расмии президент дар ин замина нашр шавад. Ҷаласаи солонаи назди раиси ҳукумат ва президенти Тоҷикистон аз маҷлисҳои муҳими сол ба шумор меравад. Дар ҷараёни он ҳисоботи вазорату кумитаҳои давлатӣ дар заминаи барномаҳои кориашон шунида мешавад. Дар паёми солонаи худ моҳи декабри соли 2017 президент аз вазъи соҳаи бонкӣ, сохтмон, нишондодҳои иқтисодӣ интиқод карда буд. Чанд лаҳза пештар дар шаҳри Душанбе маросими ҷанозаи модари Мирзо Ибронов, рӯҳонии шинохтаи тоҷик, анҷом ёфт. Модари Ҳоҷи Мирзо бинобар беморӣ дирӯз даргузашт ва имрӯз ба хок супорида шуд. Ҳамкорони мо ҳам дар маросими ҷаноза ширкат доштанд. Маросими ҷанозаи модари рӯҳонии шинохтаи тоҷик Мирзо Ибронов, маъруф ба Ҳоҷи Мирзо, пас аз намози пешин дар масҷиди марказии Душанбе баргузор шуд. Модари Ҳоҷи Мирзо рӯзи 17 январ дар синни 82 солагӣ дар шаҳри Душанбе аз дунё даргузашт. Ӯ аз дарди қалб ранҷ мебурд ва чанд муддат дар бемористон бистарӣ буд. Дар намози ҷанозаи модари Ҳоҷи Мирзо теъдоди хеле зиёди эътиқоддорон, рӯҳониёни шинохта ва мақомдорони идораҳои давлатӣ ширкат доштанд. Намози ҷанозаи модари Ҳоҷи Мирзоро Саид Мукаррам Абдулқодирзода, раиси Шӯрои уламои Маркази Исломии Тоҷикистон, хонд. Ҳоҷи Мирзо дар тавсифи чеҳраи модари марҳумаш гуфт, ӯ одами диндору қуръонхонро бисёр дӯст медошт ва эҳтиром мекард. Ба қавли Ҳоҷи Мирзо, ӯ аз замони мактабиаш дар пеши онҳо дарс гирифта ва шоҳиди он будааст, ки модараш барои таълими динии ӯ ба онҳо маош медодааст. Модари Ҳоҷи Мирзо дар оромгоҳи Сари Осиёи Душанбе ба хок супурда шуд. Ҳоҷи Мирзо то соли 2012 имомхатиби масҷиди Ҳилоли Аҳмари шаҳри Кӯлоб буд. Аз он замон то кунун расман дар масҷиде фаъолият намекунад, аммо ҳамчунон аз маҳбубияти хос бархурдор аст. Нигоҳе меандозем ба мавзӯъҳои ҷаҳонӣ. Туркия мегӯяд, амалиёти низомӣ дар манотиқи зери назорати курдҳои Сурияро дар шаҳрҳои Африн ва Манбиҷ амалӣ менамояд. Туркия гурӯҳҳои курдҳои Сурияро, ки аз тарафи Амрико пуштибонӣ мешаванд, таҳдид арзёбӣ мекунад. Вазири корҳои дохилии ин кишвар Мавлуд Човлушоғлу мегӯяд, Анкара ва Вашингтон дар мавриди пуштибонии курдҳои Сурия дар манотиқи наздимарзии Туркия бо Сурия ба ҳамдигар эътимод надоранд. Ҳафтаи равон Туркия ба марзи ду кишвар воҳидҳои низомиро ирсол намуд. Дар ҳамин ҳол Иёлоти Муттаҳидаи Амрико гуфт, ки аз Сурия нирӯҳояшро берун кашиданӣ нест. Каюмарсиято гузориш медиҳад. Рӯзи чаҳоршанбе бори аввал Амрико ишора кард, ки ҳузури бидуни муҳлати нерӯҳояш дар Сурия бахше аз стратегияи ин кишвар аст. Ҳадафи он ҷилавгирӣ аз эҳёи гурӯҳи даҳшатафкани Давлати Исломӣ, дарёфти роҳи дипломатӣ ба тадриҷ аз қудрат дур кардани президенти Сурия Башор Асад ва коҳиши нуфузи Эрон аст. Солҳои тӯлонӣ Сурияи зери раҳбарии Башор Асад ҳамчун кишвари зердасти Эрон ҷилва мекунад. Ҳукумати марказӣ берун аз нуфузи Асад хоҳад тавонист, ки назораташ рӯи Сурияро собит кунад. Котиби давлатии Амрико аз минбари донишгоҳи Стенфорд иброз дошт, ки ҳукумати Сурия зери ҳимояи Русия ва Эрон қарор дошта, барканор кардани режими Асад ба талошҳои дипломатӣ ва сабр ниёз дорад. Паёми Тиллерсон ҳамчун стратегияи нави президент Трамп дар Сурия арзёбӣ мешавад, ки дар он ҳадафҳои дарозмуддат, таҳдидҳо ва аз ҷумла муқовимати шадидтари нерӯҳои амрикоӣ бо гурӯҳи даҳшатафкани Давлати Исломӣ пешбинӣ шудааст. Кӯшишҳои мо аз эҳёи назму субот ва дарёфти роҳи ҳалли дипломатии низоъ дар Сурия иборат мешавад. Иҷозат диҳед, ошкор бигӯям, ки ҳузури низомии Амрико ҳадаф дорад ба эҳёи гурӯҳи Давлати Исломӣ роҳ надиҳад. Ҳузури низомии мо дар Сурия вобаста ба вазъ хоҳад буд. Мо набояд хатоҳои соли 2011-ро такрор кунем. Он замон беруншавӣ бар маҳалли Амрико сабаб шуд, ки Алқоида наҷот ёфта ба гурӯҳи Давлати Исломӣ табдил шавад. Халои сиёсӣ имкон дод, ки гурӯҳи Давлати Исломӣ ва дигар созмонҳои террористӣ назми Ироқро ба ҳам зананд. Амрико дар Сурия тахминан 2000 афсару сарбоз дорад. Ин нерӯ чанд дафъа бо таҳдидҳои мустақими нерӯҳои Сурия ва гурӯҳҳои рӯ ба Эрон мувоҷеҳ шудааст. Дар Тоҷикистон ба хотири рушди туризм имсол ҳамчун соли сайёҳӣ эълон гардид. Соли гузашта Кумитаи сайёҳӣ таъсис ёфту барои ҷалби сайёҳони хориҷӣ иқдомҳои бештар анҷом шавад. На танҳо дар Тоҷикистон, балки дар кишварҳои Осиёи Марказӣ низ мақомот беш аз пеш ба ин бахш таваҷҷӯҳ зоҳир мекунанд. Аз ҷумла дар Қирғизистон тавассути тавсияи лижаронӣ ва дигар навъҳои сайёҳии зимистона мехоҳанд ба буҷаи кишвар фоидаи бештар оранд. Қуллаҳои сарбафалак кашидаи Қирғизистон на танҳо кӯҳнавардонро дар тобистон, балки дар зимистон лижаронҳоро низ ба худ ҷалб мекунад. Имсол мавсими лижаронии вилояти шимоли Чӯй як моҳ дертар шурӯъ шуд, зеро дар моҳи декабр барф зиёд наборид. Вале тавре ба назар мерасад, хоҳишмандони лижаронӣ чӣ дар дохил ва чӣ аз хориҷ кам нестанд. Мо инҷо барои лижаронӣ омадем. Як ҳафта истироҳат кардему зиёрати кӯтоҳмуддатамон ба поён расид. Зил машҳуртарин осоишгоҳ ва пойгоҳи лижаронии Қирғизистон аст, ки дар 35 километрии пойтахт шаҳри Бишкек қарор дорад. Мудири осоишгоҳ Акбар Ризқулов дар бораи мавсими имсола ба хабарнигори Рейтерс суҳбат кард. Амрикоиҳо, олмониҳо, австриягиҳо ба ин ҷо меоянд. Тибқи омори ман, соли гузашта 60 000 сайёҳ аз ин осоишгоҳ зиёрат кард. Ӯ тахмин мекунад, ки имсол шумораи сайёҳон бештар хоҳад шуд. Бо ҳадафи рушди соҳаи туризм мансабдорони қирғиз кӯшиш доранд, ки дар 4 фасли сол сайёҳони хориҷиро барои зиёрат ба Қирғизистон ҷалб кунанд. Мардум мебинад, ки ин бахш ва ин навъи туризм ба тадриҷ дар Қирғизистон тавсеа меёбад. На танҳо лижаронӣ дар пойгоҳҳои хоси зимистона, балки сайёҳат дар кӯҳҳо ва фрирайдинг, яъне фаромадани экстремалӣ аз кӯҳҳо, рушд мекунад. Шумораи зиёди хориҷиҳо маҳз барои ҳамин ба Қирғизистон меоянд. Барои рушди соҳа сармоягузориву инфраструктураи зиёд зарур аст. Раёсати туризм эътироф мекунад, ки аз 23 пойгоҳ ё бошгоҳи лижаронӣ танҳо 15 тоаш ба таври лозима фаъол аст. Дар ҳамин ҳол сокинони кишвар умедворанд, ки ин бахш рушд кардаву ба яке аз соҳаҳои фоидаовар табдил меёбад. Барномаро идома медиҳем. Шаби гузашта қисме аз бозори Садаводи Москав оташ гирифт. Мақомот гуфтанд, оташсӯзӣ соати 1 шаб ба амал омада, масоҳати 300 метри мукаабро фаро гирифтааст. Фурӯ нишондани сӯхтор 7 соат тӯл кашид. Тибқи гузоришҳо, касе дар пайи оташсӯзӣ осеб надидааст. Ҳоло дуконҳо дар ин бозор баста шудаанд. Дар бозори Садавод садҳо муҳоҷири тоҷик кор мекунанд. Мусоҳибон дар суҳбат бо Радиои Озодӣ гуфтанд, дар ин оташсӯзӣ дуконҳои тоҷирони тоҷик ҳам зарар диданд. Шумо барномаи хабарии Радиои Озодиро тамошо доред. Як наққошии дастпарвари 17-солаи мактаби бачагонаи рассомии Хуҷанд барояш дар Ҷумҳурии Чех ҷоиза овард. Ҳарчанд Нигина Азимова сафаре ба ин кишвар надоштааст, вале асари офаридааш барои чанд моҳ яке аз толорҳои Лидитсиро зеб медод. Сипосномаи махсусро низ Нигина аз дасти муовини сафири Ҷумҳурии Чех қабул кард. Тасвири Нигина Азимова, як рассоми навраси тоҷик, дар озмуни байналмилалӣ дар Ҷумҳурии Чех аз беҳтаринҳо эълон шуд. Шунидани ин хабар барои Нигина Азимова ғайричашм дошт ва ҳаяҷоновар буд. Хеле хурсанд шудам ва гуфтам, ман дар оянда боз расмҳои аз вай ҳам зебо кашида боз мефисонам. Ҳаяҷонаш аз ин буд, ки барои ҷоизасупории ӯ муовини сафири Ҷумҳурии Чех аз шаҳри Тошканд омад. Фаромӯш кардам бигӯям, дар Чехия аз асарҳое, ки дар ин озмун ҷоиза гирифтаанд, намоишгоҳ боз шудааст. Ӯ дар миёни ҳамдарсонаш дар мактаби рассомии шаҳри Хуҷанд гирифтани ин ҷоизаро ифтихори бузург медонист. Ин асари рассоми тоҷикро, ки ғолиби озмун шудааст, дар яке аз толорҳои мавзеи Лидитси Ҷумҳурии Чех муддати 6 моҳ намоиш доданд. Дар намоишгоҳи 45-уми расмҳои бачагона дар мавзеи таърихии Лидиц, ки аз соли 1967 ҳар сол баргузор мешавад, беш аз 25 ҳазор асари намояндаи 80 кишвари дунё ба қазовати ҳакамон вогузор шуд. Аз онҳо 1200 асари беҳтарин барои намоиши умум интихоб шуд, ки расми Нигина Азимова яке аз онҳо буд. Мавзеи Лидиц соли 1942 макони фоҷиаи бузург шуд. Дар ин ҷо овони ҷанги дуввуми ҷаҳонӣ миллатгароёни олмонӣ аҳолии деҳаро қатл карданд, ки дар миёнашон кӯдакон низ буданд. Мардум дар ин ҷо барои пос доштани хотираи онҳо ҷамъ мешаванд. Дар ин ҳошия озмуни рассомони навраси ҷаҳон доир мегардад. Озмун ҳар сол мавзӯи муайян дорад. Имсол унвони сайёҳатро дошт. Ғолибонашро медали гули роз ва ифтихорнома медиҳанд. Барои Нигина ин ифтихорнома нахустин ҷоизаи байналмилалӣ аст. Нигина Азимова 17 сола аст ва ҳоло дар синфи 11-уми мактаби рақами 19 шаҳри Хуҷанд таҳсил мекунад. Бо ин гузориш барномаи имрӯзро анҷом медиҳем, аммо танҳо барои 24 соати дигар. Мо шуморо дар барномаи фардо мунтазир ҳастем. Ташаккур барои ҳамроҳӣ ва худо нигаҳдори ҳар яки шумо.